салом алайкум ба ҳама подписчикои канали авто душанбе. дар навори имрӯзаи мо 15-16 фақат советикои беҳтарин мебошад. касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ин навори имрӯзаи мо 300 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. яке мошини фурӯши мои ВАЗ 21099 мебошад ки соли барори 6993, авиои мотори 1.7 сӯзишвориш бензин, коробка педачаш механика раст, тамошкашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин 100%, состояниш дастурат нишон додагиай, хадавои 100%, мошин полни оборот додагиай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 9000 сомонӣ. ба рубли зира гардонем 57000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 917 53 36 76. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дае мошини фурӯши мои ВАЗ 2110 мебошад ки соли барори 6 2011, авиои мотори 1.7 сӯзишвориш бензин, коробка педачаш механика раст, тамошкашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мотор коробка 100%, ҳуҷҷат солона, 1 соли туғри, танировкаш тамом шидагиай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 27000 сомонӣ. ба рубли зира гардонем 171000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 30 19 89. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сее мошини фурӯши мои ВАЗ 21099 мебошад ки соли барори 6 2004, авиои мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка педачаш механика раст, тамошкашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, задагӣ, бусидагӣ, харошидагӣ, варидкардагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 15000 сомонӣ. ба рубли зира гардонем 95000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 01 00 48. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чора мошини фурӯши мои ВАЗ 2115 мебошад ки соли барори 6 2006, авиои мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика раст, тамошкашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, 1 сола ҳуҷҷат, документ то 13 даи 2022. маълумоти бештар бо телефон. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 13000 сомонӣ. ба рубли зира гардонем 83000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 65 71 85. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷе мошини фурӯши мои ВАЗ 21099 мебошад ки соли барори 6 2003, авиои мотори 1.5 сӯзишвориш бензин, коробка педачаш механика раст, тамошкашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад, мотор коробка 100%, балоно нав, документ дора, мотор инжектор строчна. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 9500 сомонӣ. ба рубли зира гардонем 60000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 883 88 38 19. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шаше мошини фурӯши мои ВАЗ 2110 мебошад ки соли барори 6 2004, авиои мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка педачаш механика раст, тамошкашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб мебошад, маълумоти бештар занг занед, боз муомила дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 15500 сомонӣ. ба рубли зира гардонем 98000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 938 23 32 42. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафта мошини фурӯши мои Лада Приора мебошад ки соли барори 6 2009, авиои мотори 1.8 сӯзишвориш бензин, коробка педачаш механика раст, тамошкашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, срочно ҳуҷҷат надорад, мотор коробка вагон. қарор дорад ин мошин дар шаҳри ваҳдат. нархи мошин 21500 сомонӣ. ба рубли зира гардонем 137000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 917 16 00 08. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳашта мошини фурӯши мои ВАЗ 2115 мебошад ки соли барори 6 2005, авиои мотори 1.5 сӯзишвориш бензин газ,
коробка передачаш механика раз тамош кашидагӣ ай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин состояниш беҳтарин ай, гази таблета, ҳуҷҷатош 8 моҳ, 5 баллони нав, мотор ходовой 100% марҳамат. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 15000 сомонӣ. барои билёзира гардонем 95000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 944 83 22. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. наҳ мошини фурӯшимои ВАЗ 2114 мебошад ки соли бароришаш 2003, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика раз тамош кашидагӣ ай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, задагӣ, пусидагӣ, варидкардагӣ, харошидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 15000 сомонӣ. барои билёзира гардонем 95000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 917 16 00 08. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳ мошини фурӯшимои ВАЗ 2112 мебошад ки соли бароришаш 2004, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика раз тамош кашидагӣ ай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, алишам мешавад. мошин камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 10000 сомонӣ. барои билёзира гардонем 63000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 559 99 10 61. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯшимои ВАЗ 2111 мебошад ки соли бароришаш 1983, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика раз тамош кашидагӣ ай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст расход надорад, д электропакет, сиденёш лифт, срочно сум дар корай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошини 11000 сомонӣ. барои билёзира гардонем 70000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 550 50 90 48. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯшимои ВАЗ 2110 мебошад ки соли бароришаш 2006, объёми мотори 1.7 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика раз тамош кашидагӣ ай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, задагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 15000 сомонӣ. барои билёзира гардонем 95000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 937 37 77 37. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯшимои ВАЗ 21099 мебошад ки соли бароришаш 1999, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш газ, коробка передачаш механика раз тамош кашидагӣ ай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ходовой кардагӣ 1 моҳ шуд, пусидагӣ кафидагӣ надорад, мотор маслан намехӯрад, документ то моҳи феврали 2022. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 10500 сомонӣ. барои билёзира гардонем 67000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 985 68 08 90. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯшимои ВАЗ 2108 мебошад ки соли бароришаш 1993, объёми мотор 08 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика раз тамош кашидагӣ ай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, яксола ҳуҷҷат дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошини 11000 сомонӣ. барои билёзира гардонем 70000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 928 24 28 40. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯшимои ВАЗ 2107 мебошад ки соли бароришаш 2003, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика раз тамош кашидагӣ ай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин нахадух ай, харидор бошад занг бизанад, боз савдо мешавад. савдо дар пеши капот. қарор дорад ин мошин дар Ҷалолиддини Балхӣ. нархи мошин 9000 сомонӣ. барои билёзира гардонем 57000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 004 77 96 77. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 16 мошини фурӯшимои ВАЗ 2106 мебошад ки соли бароришаш 1994, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика раз тамош кашидагӣ ай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст ВАЗ 2106 4 баллон нав, харидори конкретни занг бизанад, боз савдо мешавад.
قرار دارد این ماشین در شهر دوشنبه نرخ ماشین 10,000 سومانی. برای بلیوزیرا گردانیم 63,000 روبل می شود. تلفن ها برای تماس 880 18 03 79. معلومات بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید.